панҷхонагаи фурӯшӣ дар яке аз минтақаҳои беҳтарини шаҳри Душанбе дар автовокзал, дуюм ошёна бо таъмири нав ва бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. Албатта ҳуҷҷатҳояш 100%. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед. ҳозир ҳамаашро фаҳмонда нишон медиҳем. Сар мекунем аз суроға. Хона чӣ хеле ки гуфтем дар автовокзал ҷойгир мебошад. Дар ин ҷо Пайкар, KFC, аз ин тараф Правсоюз, аз ин тараф худи автовокзал. Хонаи фурӯшимон дар мана ҳамин маҷмӯаи истиқоматӣ ҷойгир аст. Бисёри бад гап мезанем, рафтем. Марҳамат дӯстони азиз, худи бино аз 4 ошёна иборат аст. Хонаи фурӯшимон мана ҳамин трезаҳо мебошад. Дуюм ошёна. Марҳамат худи хонаи фурӯшӣ. Планировка мефаҳмонем. Якуму дуюм ҳуҷра, сеюм, чорум, панҷум ҳуҷраи истиқоматӣ ва аз ин тараф ҳоҷатхонаву ҳаммом, ошхона ва балкони калон. хона панҷхонага мебошад дӯстони азиз. Якуму дуюм ҳуҷраи соҳиби ин хона якҷоя кардагианд бо масоҳати умумии 94 метри квадратӣ дар дуюм ошёнаи бинои советӣ. Худи бино аз 4 ошёна иборат мебошад. Трезаҳои хона ҳам аз пеш, ҳам аз қафои бино. хона техпаспорт дорад. ҳуҷҷатҳояш 100% бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. Бо таъмири зебо таъмин аст. хона мехаред, медуреду зиндагӣ мекунед. Албатта минтақаи беҳтарин, чунки ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор дорад. ва дар хона боз алоҳида оби нӯшокиам туғрӣ кардагианд. нархи хона 1,520,000 сомонӣ. Боз албатта ки муомила дорад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. хотиррасон мекунем, канали Dom TJ дар нархгузории хона умуман хуш нест. аз мо танҳо реклама. агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва мехоҳед хонаатонро дар кӯтоҳтарин муддат фурӯшед, пас канали мо дар хизмати шумо. рақамҳо барои рекламаи хона 97 14 55 15. танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. Dom TJ рекламаи босифат бо нархҳои дастрас. то боздид, худо нигаҳбон. дӯстони азиз, хотиррасон мекунем ки Dom TJ канали худро дар Telegram дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар Telegram мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед дӯстони азиз.